ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. заминҳои фурӯши аз территорияи Душанбе ҳам ҳастем. хоб дӯстон азиз, шумо агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан агар шумодан бошам хай реклама кардандам, мараман сурат маълумота дар WhatsApp имо экранамода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст қабул кардем заминҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи Восе, территорияи Данғара, Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор ва Файзобод ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. Инчунин квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, духонага, якхонага ва аз территорияи шаҳри Бухтар ва аз территорияи Кӯлоб ва дигар тарафҳо. ва курси имрӯза бошад 123 сомону 5 дирҳам аст. мо бошад навор асар мекардем, марамат мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, наздики аэропорт ва вокзал. 1 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду дар хона кардагӣ аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, об, свет мега пастяни дорад. ремонтҳои нағз мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, кондитсионер, термос, ҳам хел чизо дорад. шаҳри Душанбе дӯстон азиз, ноҳияи Шоҳмансур, назди аэропорт ва вокзал мега наздикае. линаи хуба мега дӯстон азиз, ва инчунин канализасияи шаҳриам мега дора, мушкилӣ нестае. хоб нархи хонара мега 399 000 сомон мега соҳибшон бо омада бинен мега ҷош махбуш мегад, муомила савдои хубам дорад. рақамош рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастии мегафон кадом то ки мехарен занг занен, бештар маълумота гирин. ва дӯстон азиз, шумо агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, дӯстон азиз, марамат дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp дорад, метавонед рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, тарафи аз дӯстон азиз айсентр тақрибан мегад 8 километр мега дуртар аст. шаҳри Бухтар дӯстон азиз, тарафи пеши част гуфтага, части 104. ҳамин хел маълумото соҳибшон нависдагам. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дӯстон азиз дорад. ва инчунин мегад ҳамаи мақсад, ки чизои ҳуҷҷатҳошам 100% бо хахтон муомила мекунен. хона мегад люкс ремонт дорад. шаҳри Бухтар дӯстон азиз, аз шаҳри Бухтар мега айсентр 8 километр мега то хона дуртар аст, пеши части 104 километр. нархи хона мега 420 000 сомонӣ аст бо муомила савдош мега дар назди хона. акар дар кадом территория, кадом кӯча маҳаллаша метавонед ки тариқи телефон худтон аниқ карда гиред. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои мегафоншон марамат занг занед. ба хотири меҳнатҳои мо лайкира занед, фаромӯш накаред дӯстон азиз, ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар территорияи шаҳр, территорияи Варзоб, деҳаи Бакувал гуфтагӣ аст, назди лагери Гулхан дӯстон азиз. ноҳияи Варзоб, деҳаи Бакувал, наздики лагери Гулхан. аз хона то роҳи калон мегад 700 метр мега роҳ аст. ҷои хуба мега, ҷои ободӣ, обсвет ҳаст. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки якта калидор, кухни, ҳаммон, дурушта мега дӯстон азиз, хӯба ремонтҳои хона мегад беҳтарина. инчунин мегад дарахтони мевадиҳанда ва дигар чизо дорад дӯстон азиз. обошон мегад моторкати ҳам ҳаст. хоб нархи хонара мегад 280 000 сомон мегем, бо муомила мегад мешавад. ва дӯстон азиз, рақамошон аст, рақамҳои Билайн ва рақамҳои WhatsApp. хоб бештар маълумотҳои пурра ва аниқ аз рақамҳои поён дӯстон азиз, ҷӯштуҷӯи нағзай ва тоқа суми холӣ мега алиш балиш намешавад. кадоми то ки мехарен бо метавонед занг занед ва маълумотҳои 100% аз рақамҳо гирен марама. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гулхурда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст. дӯстон азиз, ки обшим 6 сотиқа 3 дар хонаи обшӣ, якташ беремонт ҳами хел бафкир аст. хоб отделни кухни дӯстон азиз дорад, ҳамом отделни, ҳоҷатхона отделни ва ҳастай ошхонашам отделни қатъи дигар чизош. ремонтош на замонавия, на безевая, средняя барои зиндагӣ мешавад ва обсвет мега дорад, даврӯза мега дӯстон азиз, часпондагӣ нестае. агар ягон сексия ҳам боша мега ба квартира алиш мешавад ва сумаки нархи ҳамин хонаи ҳозира 190 000 сомонӣ аст.
муомила дӯстони азиз дорад. Рақамҳои мегафони ҳисобшон, ватсапшо кадомто ки мехарем бештар маълумотро гирем 190 муомила дорад. Ду дар хонаш ремонт дорад, дигарош ремонт надорад дӯстони азиз. Хоб ягон саволо иловагӣ, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидад, марҳамат шумо занг занед ва шумо фаҳмода метавонанд. Ва агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон чӣ бошад барои фурӯхтанатон, барои реклама кардан, марҳамат рақамҳои барои реклама кардан 885 1225 васат дорад, марҳамат рӯй кунед. Панҷум, квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, мақсад ки лаби роҳи Калон дӯстони азиз. Якхонага мегӯяд, духонага кадаги дӯстони азиз дар дуюми ошона қарор дорад, 49 квадрати метр. Якхонага, духонага мегӯяд кардагем 40 квадрат дӯстони азиз. Аниқтараш 40 квадрати роҳна мегӯяд соҳибшон, бо хайхтон маълумотша мегирем. ремонтҳои замонавӣ кардаги дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ гузаштага, поёни Корвон дӯстони азиз. Лаби роҳи Калонда мегӯяд соҳибуш, ҷойи хубае. нархи квартира мегӯяд 270 000 сомонӣ аст бо муомила савдош мегӯяд дар назди квартира 270 духонага дар поёни Корвон, опшин пеши Корвонда. Рақамҳои мегафони соҳибшон промой ва ватсап. Ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ, марҳамат занг занед. лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва силикаи навори моро дар дигар сайтотон падилсаш кунед. мегзарем ба шашум, квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Рӯҳафзо гуфтагӣ аст, соҳибшон шаҳри Кӯлоб, Рӯҳафзо. хоб доме ки аптека тагишда, аптекада часпидагӣ аст дӯстони азиз, назди литсеи Сомонӣ, пеши мактаби нуҳрӯ балница дӯстони азиз, опшим Калсовой. хай бештар маълумотша мегирем дӯстони азиз. Квартира опшим дар шаҳри Кӯлобае. хоб духонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад, 60 квадрати метр, яъне ки сехонага уже ҳисоб мехӯрад. боб сфеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дӯстони азиз дорад. назди бохча дӯстони азиз, бохчаи кӯдакона дорад пешашда. дар дуюми хона оби насоска гузаронага аст, термис дорад дӯстони азиз, мақсад ки кухни гарнитур, опшим ҳама чизи лозимӣ барои шароитҳои зиндагӣ дорад. нархи квартира мегӯяд 280 000 сомонӣ аст бо мақсад ки муомилаи хубам мешавад. ина шахсоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки ака аз территорияи Кӯлоб, яъне квартира мо баъри мо пешкаш шуд, мо ба шумо видео кардем. дӯстони азиз, агар ки ҷош маъқултон бошад, занг занед, маълумотша гиред. ҳама чӣ балкон, ҳама чӣ дорад. бо бештари маълумотҳои пурра аз рақамҳошон марҳамат срочно. мегзарем ба ҳафтум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, бояд тайга аз шаҳри Душанбе дӯстони азиз, территорияи ноҳияи Фирдавсӣ, Корвон, гравзавод дӯстони азиз, доми 4 ошона аст. хоб духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад, доми 4 ошона аст, 47 квадрати метр. боб сфеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, калидор, термис, ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳайё ва ремонтҳои беҳтари дӯстони азиз. доми 4 ошона дар 4-умаш қарор дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира мегӯяд 310 000 сомонӣ аст бо муомила ва савдои хуба мегӯяд бошед. нами дом аст дӯстони азиз, ҳамаи шароитҳош муҳайё буда. дар 4 ошона 310 000 сомон аст, савдо муомилаш мегӯяд дар назди квартира. хоб дигар маълумотош аз соҳибшон гуфтагӣ нест, кадомто ки мехаред рақамҳои мегафони соҳибшона, марҳамат занг занед дӯстони азиз, бештари маълумотша гирем. ва агар шумо хонахар, квартирахар, заминхар бошед, дар комментария мо нависед ки аз кадом территория, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия, мо дар видео оянда аз фурӯшиҳандаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. ҳаштум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район дӯстони азиз, деҳаи Ҳасанобод. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки опшин 4 дар хона кардагӣ дӯстони азиз, ки 3 дар хонаш қариб ки тайёр аст. хоб плюс баня, 3 дар дигар хона дӯстони азиз, ошхона, баня, подвал дуруш дорад дӯстони азиз, ҳамаш қоидавӣ. дуруни хонаҳо шпакиловка ҳамхел чӯш уже кардагӣ аст дӯстони азиз, паталокшам задагӣ аст. баъзе хонаҳош уже тайёр аст, баъзеш тайёр нест. хоб хай бештар маълумотҳои пурраша мегирад дӯстони азиз. барои обуш якта мақсад ки чизи сензатонага мегӯяд дорад. хоб документоша мегӯяд 100%. агар харидор ани боша мегӯяд срочно сум дар кор арзон карда метавем. нархи хона 280 000 сомонӣ аст, бо муомилаам дорад. 280 та тоқа суми холӣ алиш палиш нагуфтаанд. ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, деҳаи Ҳасанобод дӯстони азиз, 3 дар хона, мақсад ки бо 4-умуш беримота. бештар маълумотҳои пурра ва айниша аз ҳамин рақамҳо гиред ва лайка фаромӯш накунед, албатта гузоред. мегзарем ба наҳум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар дӯсти халқҳо, яъне ки маркази шаҳр мешавад, назди гимназияи Аминҷон дӯстони азиз, саддиқ мактабаш дар назд шаҳр.
донишгоҳам наздик. Обшим духонага квартира ҳастае, ки дар сеюм мошина қарор дорад, 45 квадрати метре. Боб све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва як хонага калон буд, духонагаш кардага дӯстон азиз, дар сеюм мошина 45 квадрат. Боб све таъмин аст, дӯстон азиз, ремонтҳои беҳтарин, назди донишгоҳ, мактаб, хоб садик, ҳамаш наздик аст, дӯстон азиз. Обшим ремонтшам замонавӣ аст. خب دستورش نمگد فروخته میشد با نرخ 285,000 سومانی است که با معامله میشود. شخصانی که بسیار از تریتور شهر بوخته کوارتیر ارزان خواهش کرده نه با شما واریت‌های خوب 285,000 سومان است در شهر بوخته دوستان عزیز. خب دوستی خلق خود جای نغزه. یگان سوالتون باشه، یگان معلومات ایلواگی خواهید اگر شما فهمیدن مرا زنگ زنید بیشتر معلومات گیرین. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тутто дӯстон азиз. Яъне ки маълумоти бештарша бухтор мегирен. Шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тутто, яъне ки Дебалай. Ҳамин хеле маълумот пешкаш кардага соҳибшо лави раҳдае. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстон азиз, ки битонош мегад рехтагай, нархаш мегад 45,000 сомонӣ, муомила савдош мегад дар назди замин. ин ҳамин рақамҳои 918 ахираш 78 ва мақсад ки занг мезанен маълумотои пурраша мегӯяд. участкаи фурӯшӣ шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тутто, Дебалай дӯстон азиз, фундаментҳои ҷойгирии 8 сотиқ дига замин аст. барои чӣ саволе ки доред занг занед аз ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, аниқтараш замини фурӯшӣ ҳастае, ки аз территорияи Душанбе бо нархи арзон сирот шудам. замин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз, тарафи мақсад ки тарафи Чорбоғ мешавад, Окул мегӯянд. хоб аз Кушониён мегӯяд тақрибан 6 километр мегӯяд роҳ аст. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки як 3 дар хона 2 дар хона фундаменташ рехтага аст. гедашда одамо зиндагӣ доранд. шаҳри Душанбе тарафи Чорбоғ дӯстон азиз, ай Окул, хоб тарафи бочи аз обшум як Кушониён 6 километр. нархаш мегӯяд 55,000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад. фундаменташ тайёр аст. خب یگان سوالو ایلواگی تون باشه، معلوماتو ایلواگی خوین اگر اوید همین زمین فهمیدن، این رقم‌های بیلینی صاحبشون اخیرش 45 زنگ زنن، بیشتر معلوماتای 100% انیش از رقم گیرید مرا. مگذاریم با 12 خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است. دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه. خب در شاینک گفتگی است صاحبشون، یعنی که نویای فردوسی داخل میشود. شهر دوشنبه نویای فردوسی شاینک. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардага дӯстон азиз, хонаҳо шукатур монтаж пакиловка кардаги тайёрае. обши хонаи нав аст. гирдванаш маҳкам дӯстон азиз, 3 дар хона 2 сотиқ замин, замини ҳамбур, гирдванаш поли ход маҳкам, хонаи нав. нархаш мега 200,000 сомонӣ аст, бо муомила савдош мега дар назди хона. алиш палиш мега намешад дӯстон азиз. ва инчунин баня кухниш дар дуруни хона дар мега соҳибош. баня кухни дуруст дӯстон азиз, нархаш мега 200,000 сомон мегем, бо мақсад ки савдо карда мегад метиҳем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона, ки 24 соат кор мекунад. кадомитон ки мехарен занг занед биштар маълумот гиред. ватсап ҳам метавонад дӯстон азиз. беҳуда мегад нороҳат накунед, фақат харидори аниқ ва хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша маълумот рӯи реклама мекунем. хоб ин буд навори имзои мо. то видео нахудем.